Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, устод. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Устод, хаста набошед, овозатон хаста набошад. Саломат бошед, раҳмат. Устод, як савол ва як хоҳиш дорем. Савол чунин аст, ки устод, яке аз рилсҳои инстаграматон, ки устод ба як бародар фиристода будем ва дар ҳамон ҷо дар бораи истиғфор мегӯед ва мегӯед, ки камбағаливу бепулӣ мисол ҳикмате дорад ва мегӯяд, ки Худованд агар сарвати зиёд ба бандааш диҳад, ба кофирӣ даст мезанад банда. Ва дар ҳамин ҷумла ҳамон бародар эътироз баён кард, ки ва ин одам аз пеши худ гап мезанад ва хоҳиш доштам, ки ҳаминро шарҳ медодед, то ки ҳамон бародар фаҳмад ба худ. Ман фаҳмидам, ки мисол шумо чизе аз худ мисол ворид накардаед ва баъд аз он шумо боз мегӯед, аз ояҳои Қуръон шумо боз мисол меоред ва мегӯед. Мисол ҳамон бародар эътироз баён карда истодааст, ки ин аз пеши худ мисол чизе даровардааст ва чизе гуфтааст ғайри мисол гапи Худованду ғайри паёмбар. Каме шарҳ медодед, устод, дар ҳамин бора? Албатта, ин сухан, яъне инна мин ибади ман ла яслуҳу имануҳу илла билғина яқра алайҳиссалом. Ҳозир ман шумо ҳадиса қироат мекунам, то ин ки бародар барасонед, ки аз пеши худам гуфтам ё не. Ибни Ҷавзӣ овардиян, ин ҳадиси дароз будааст. Ҳозир дар китоби Маҷмӯъ Фатово мегӯянд, ки қад якуну лфақру либаъди ннас анфаъу мин алғино. Гоҳҳо барои баъзе одамҳо камбағалӣ беҳтар аст фоида аз боигарӣ. Валғино анфаъу лилахарин. Онҳое ки бой шуданд, барои онҳо боигарӣ фоиданоктар аст. Кама такуну ассиҳату либаъдин анфаъу кама фи лҳадиси аллази равоҳу лбағавӣ. Ба баъзе одамҳо саломатӣ фоида дорад, барои баъзе одамҳо беморӣ, чӣ хеле ки Бағавӣ ин ҳадисро ривоят кардааст, гуфтанд. Закара ҳадис ассабиқ. Акун Аллоҳ таолоам дар сураи Шӯро мегӯяд, ки лав басата Аллоҳу ризқа лиибадиҳи лабағав фил ард. Агар Аллоҳ таоло ризқа барои мардум васеъ кушояд, лабағав фил ард, ино дар рӯи замин туғён мекунанд, зулм мекунанд. Валакин юназзилу биқадари ма яша иннаҳу биибадиҳи хабирун басир. Сураи Шӯро, ояти 27. Лекин Аллоҳ таоло биқадарин, ба як андоза ризқа нозил мекунад, чун Аллоҳ таоло ба бандагонаш хабир аст ва басир ҳаст, бино ҳаст, медонад бандагона. Лекин ин табиати одамӣ аст. Аррааху стағна. Вақте ки инсон дид, ки беҳоҷат шудааст, пулдор шудааст, аррааху стағна, беҳоҷат ки шудааст, тағо, аз ҳадду ҳудуд мегузарад. Лакай гапзаниш, роҳгардиш ҳамаш тағйир меёбад. Ин чизо ҳамаш аслан фишурдаи суханҳои Аллоҳ ва расулаш аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам: мал фақра ахша алайкум, ман барои шумо аз камбағалӣ наметарсам, ман аз шумо аз боигарӣ метарсам. Боигарӣ шуморо ба ҳалокат мерасонад, чӣ хеле ки пешинаҳои ба ҳалокат расонид. Яъне ба ҳалокат расонид, яъне бурда бурда ба куфрони неъмат ва ба куфрони худи Аллоҳ таоло бурда расониданаш мумкин. Вақте ки Фиръавн бениҳоят беҳоҷат шуд, гуфт, ки ана роббукумул аъла, ман, гуфт, парвардигори шумо, парвардигори олитарини шумо манам. Сабабаш ин ки аз ҳама анвои мулку моли дунё дода шуд. Дод мар Фиръавнро сад мулку мол, то бикард ӯ даъвии иззу ҷалол. Дод ӯро ҷумла мулки ин ҷаҳон, ҳақ надодаш дарду ранҷу андӯҳон. Тамоми молу мулка дода буд, охираша ман парвардигори шумо ин ман ҳастам, мана ибодат кунед. Ҳатто духтаронашам вақте ки як мӯшонакунакаш мӯш афт шонаш афтиду номи Аллоҳ гирифту мақсадат падари мана дар назар дорӣ, гуфт. Сони гуфт, ки не, гуфт, ман падари туро дорам, ман он зоте ки падари туро офаридааст, илоҳи падари ту ва илоҳи ману ту ҳаст, Аллоҳа дар назар дорам. Баъд хабара расон, баъд инам ба оташ партофт. Хулоса, яъне дар Қуръон ва суннат омада ҳаст, ки боигарӣ барои баъзе бандакҳо эҳтимоли аз дин баромаданаш ва лекин эҳтимоли зиёди туғён рафтанаш ҳаст. Яъне вақте ки пулдори калон шуд, аз ҳад аз худ мерад. Ин чизи табиати одамӣ ҳаст. Хосатан баъзе одамҳо пулдориро бардошт карда наметавонанд. Яъне ҳазор насиҳат кунидам, наметавонад идора карда, худаша гум мекунад. Ин маълум аст. Бинобар ин хай, бигзор, бародар аст, ки аст, ҳамин хел фикр кунад, ки мо аз пеши худамо гуфтем. Аз пеши худ бояд касе ҳечӣ нагӯяд, хосатан дар масъалаҳои шариат. Ягон ҷои нофаҳмош бошад, пурсед, бародар, то ин ки фаҳмотар шавад. Устод, садо ҳаст? Садо ҳаст, устод? Ҳаст. Устодҷон, ба ман фаҳмо аст, ман ягон эътирозе надорам. Устод, бо ин бародар мисол беҳуда разбори зиёдтӣ накардем ва хостам аз шумо пурсон кунам ва хубтар шарҳ диҳед, ки то ирсол кунам як бори дигар. Ҳамин чи наворҳои Инстаграм, наворҳои Инстаграм 1 дақиқаю 30 сония мешудааст. Бале, устод, кӯтоҳ кӯтоҳ аст, бале, устод. Вай мегиранд, мебуранд, вай мегиранд, мебуранд. Масалан, он одамое ки ҳоли дар пахши мустақим ҳаст, суҳбати тӯлония гӯш мекунад ё ақаллан 5 рӯз, 6 рӯз ҳамроҳи мо гӯш кунад, мефаҳмад. Лекин як рилси якдақиқагие гӯш мекунад, вай маъно пурра намешавад. Вай рилса мо хос, яъне дар муддати як дақиқа як масъалаи тамом мекунам гуфта тайёр кардагӣ нестем. Хел гап мезанем, мегирам, мебурам, мемонам як ҷоша, баъд нофаҳмоиҳо зиёд мешавад. Ман дар ибтидо розӣ набудам ба ин масъалаҳо, лекин бо ҳаминам мегӯям барои бародаро, ки як нав буред, ки ҷумла пурра шавад, то ин ки нофаҳмо намонад. Бояд он кас агараша нашунида, ин тарафи гапа шунида, ла илаҳаша монаду иллаллоҳаша бурадагар, касе ла илаҳа мегӯяд, кофир аст, худо нест, иллаллоҳ ғайри аллоҳ. Яъне ба ҳар ҳол, баъд масъала ТВ ям аслан барои масъалаҳои кӯта кӯта, як масъалае барои донистан, оё фалон чиз ҳалол аст ё не, ҳаром аст ё ҳалол аст, барои донистани як масъала кӯтоҳ кӯтоҳ, он барои тамбало ҳаст аслан ё барои оное ки вақташон танг аст, дар остановка, масалан, метрои мунтазир аст, мебинад, ки масъала як дақиқа будааст, хай, як дақиқа успеть мекунам гӯш карда гуфта, гӯш мекунад. Барои ҳамонҳо. Ва бисёре бародарам эътироз мекунанд, ки ба ҳамин домло ҳама суҳбатҳошо бебисмилло сар мекунад. Овай, сари суҳбат бисмиллош ҳаст, лекин вай суҳбат 4 соат, мисол, пахши мустақим гирифтем, 4 соат бисмилло намегӯем ку ба ҳар як сухан. Як бор дар ибтидо, бале, бисмилла, алҳамдулилла, вассалоту вассаламу ала расулилла гуфта шурӯъ мекунед, боқӣ мондаш ино мегирам, мебурам, ҳамон масъалаи худаша мемонад. Намефаҳмидагиҳо ҳар чӣ мегӯяд, бале.